натиҷаи бозиҳои рӯзи 4 ҷоми ҷаҳон Қатар 2022. дар рӯзи 4 чемпионати ҷаҳон Қатар 2022 мо боз шоҳиди 4 бозии ҷолибу диданӣ гаштем. рӯзи 4 ҷоми ҷаҳон Қатар 2022 бо рақобатҳои мунтахабҳои Марокко ва Хорватия оғоз гардид. бохурии дастаҳо дар варзишгоҳи Албайт доир шуда бо ҳисоби мусовии 0-0 хотима ёфт. қисми якум дар муборизаи баробар гузашт. ҳар ду мунтахаб ҷониби дарвозаи якдигар 4 зарбаи мустақимӣ заданд. дар қисми дуюми бозӣ бошад футболбозони Хорватия дар идора кардани тӯб муваффақ буданд, лек мароккогиҳо моҳирона тавонистанд ки дарвозаашонро аз гол нигоҳ доранд. баъди ин рақобат бозие ки тамоми мухлисони футболро ба по хезонд, ин бозии ҷопон дар муқобили Олмон буд ки бо ғалабаи ҷопониҳо хотима ёфт. дар доираи бозиҳои даври аввали марҳилаи гурӯҳии ҷоми ҷаҳон Қатар 2022 мунтахабҳои Олмон ва ҷопон ба ҳам омаданд. рақобати дастаҳо дар варзишгоҳи Халифа доир шуда бо ҳисоби 1-2 бар нафъи ҷопониҳо ба поён расид. футболбозони Олмон дар нимаи аввали рақобат аз ҳариф бартарӣ доштанд ва ба задани гол низ даст ёфтанд. голи аввалини ин дидорро гиюндаган аз зарбаи 11-метраи ҷаримавӣ пеналти ба самар расонид ва ҳамдастаҳояшро ба пеш баровард. дар нимаи дуюми бозӣ бошад ҷопониҳо бисёр бозии ҷолибу диданиро муқобили олмониҳо нишон доданд. пас аз тағйиротҳое ки ҷопон анҷом дод, дар идома онҳо тавонистанд ки бартариро бар нафъи худ анҷом диҳанд. дар дақиқаи 75 Доан ҳисобро баробар кард ва баъд аз гузаштани 8 дақиқа Асано голи дуюми дастаашро ба самар расонид ва пирӯзии ҷопонро таъмин кард. бояд қайд намоем ки ҳар ду бозингари ҷопонӣ дар қисми дуюм ба майдон баромаданд. аҷоибовараш ин аст ки ин ду бозингар дар чемпионати Олмон ҳунарнамоӣ мекунанд. ҳамин тариқ ҷопон бори аввал дар таърих дар бозии расмӣ бар Олмон пирӯз шуд. ёдовар мешавем ки дар рӯзи бозии қаблӣ тақрибан ҳамин бозӣ сурат гирифта буд. Аргентина аз Арабистони Саудӣ шикаст хӯрд, ҳарчанд баъд аз нимаи аввал бо ҳисоби 1-0 пешқадам буд. ҳамин тавр ду дастаи қораи Осиё муқобили фаворитҳои мусобиқа пирӯзӣ ба даст оварданд. бозии ҷолибтарин ва серголи чемпионати ҷаҳон Қатар 2022 то ин муддат бозии Испания ва Коста-Рика ба ҳисоб меравад ки шогирдони Луис Энрике дар ин рақобат дарвозаи ҳарифро голборон намуданд. мунтахаби Испания дар нахустин бозиаш дар ҷоми ҷаҳонии футбол 2022 бар Коста-Рика пирӯз шуд. испаниҳо натиҷаи бозиро аллакай дар қисми аввали ин дидор бо ҳисоби 3-0 бар нафъи худ анҷом дода, дар идома танҳо бартариашонро афзун карда 4 голи дигарро ба дарвозаи Келер Навас ворид намуданд. голҳоро аз ҳайати ин тим Олмо, Асенсио, Торрес, Гави, Солер ва Марата ба самар расониданд. бояд қайд намоем ки дар ин рақобат Ферран Торрес муаллифи дубл гардид. инчунин Гави низ дар ин рақобат рекорд гузошт ва ҷавонтарин бозингари чемпионати ҷаҳон шуд ки ба задани гол даст ёфт. ҳамин тариқ тими мунтахаби Испания дар бозии аввали ҷоми ҷаҳон Қатар 2022 Коста-Рикаро бо натиҷаи 7-0 шикаст дод. дар бозии ҷамъбастии рӯзи 4 ҷоми ҷаҳон Қатар 2022 мунтахаби Белгия бар тими Канада пирӯз шуд. рақобат миёни дастаҳо дар варзишгоҳи Аҳмад бин Алии шаҳри Ал-Раян баргузор гардида бо бартарии 1 гол бар нафъи футболбозони Белгия ба охир расид. гузашта аз ин дар оғози бозӣ ҳимоятгари бошгоҳи Бавария Девис аз пеналти натавонист ки тӯбро вориди дарвозаи Куртуа намояд, аммо голи ягонаро дар ин дидор ба Чуаи ба самар расонида белгиягиҳоро соҳиби 3 имтиёз гардонид.